ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Тамошобинони гиромӣ ва подписчикои канали Фурқон ТЖ. имрӯз барномаи савол-ҷавобҳо аст ва дар навори имрӯза боз мисли ҳар вақта ҳамон 10 саволе ки аз сайти Марказии Исломии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷавобҳо гирифта шудааст ва пешкаси шумо мегардонем. ва шурӯъ мекунем. аз саволи аввал бародар бо номи Али савол карданд: ассалому алайкум, оё дар ҳолати хастагӣ дар масҷид хобидан дуруст аст? ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Бародари азиз, дар масҷид хобидан фақат барои муътакиф, яъне эътикофнишин дуруст аст. эътикоф нишастагон, яъне дар моҳи рамазон эътикоф менишинанд, яъне барои онҳо дуруст аст. як бародари дигар бо номи Довуд суол карданд: ассалому алайкум, оё бо қайчи мӯи пойро кам кардан ҷоиз аст? ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Бародари азиз, ин амал дар ҳолати зарурат ҷоиз аст. бародар бо номи Зикруллоҳ савол карданд: оё шинонидани мӯи сар, яъне пересадка волос дар дини ислом ҷоиз аст? ассалому алайкум. Бародари азиз, агар дар ин амал зарурат пеш омада бошад, пас ҷоиз аст. бародар бо номи Самандар суол карданд: ассалому алайкум, дар вақти аз хона баромадан ё ба хона баргаштан ё ҳангоми аёдат дар беморхона аз лаби ҳамсари худ буса кардан таҳоратро мешиканад ё на? ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Бародари азиз, агар дар ин ҳолат аз андоми ниҳонӣ маззи хориҷ нашавад, дар таҳорат халале ворид намешавад. дар акси ҳол таҳорат мешиканад ва вузӯ воҷиб мегардад. яъне ҳангоми бусидан агар оби маззӣ аз бадан хориҷ нашавад, яъне бар таҳорат ягон залал намерасонад. агар ки вузӯ яъне оби маззӣ хориҷ шуд, дар он ҳолат вузӯ воҷиб мешавад. як бародар бо номи Хусрав суол карданд: оё бародар хоҳару бародари худро дашноми падару модар диҳад, ҳукми ин гуноҳ бародар чист? яъне як бародар бародари хича агар аз падару модар дашном диҳад, ҳукмаш чист мегӯяд? ассалому алайкум. Бародари азиз, дашном додани падару модар гуноҳи кабира аст ва муртакиби ин гуноҳ бояд тавба ва истиғфор кунад, вагарна аз баракати умр маҳрум мегардад. яъне бародарое ки бародарои худона аз падару модар ва чӣ дигар инсонҳоро ҳақорат мекунед, дашном мекунед, ва ин феъли мунофиқин аст. дашном кардан, шумо бояд ки тавба кунед. як хоҳар бо номи Дилноза суол карданд: ассалому алайкум, маънои номи Дилноза чист? маънои номи худша пурсиданд. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. хоҳари азиз, номи Дилноза аз ду калимаи дил ва ноз ва пасванди а ки дар охири баъзе исмҳо барои ифодаи ташбеҳ ё нисбат ва ё зиёдат меояд таркиб ёфтааст. дил маҷозан бо маънои ёр ва маҳбуба, ноз ба маънои болидан, ишва ё карашмак доштан, истиғно ҷустан ва инчунин ба маънои дарахти сарв меояд. яъне маҳбубае ки чун сарв зебо аст ё ишваву карашма дорад ва аз ёри худ истиғно ва бениёзӣ меҷӯяд, мумкин аст
мумкин аст ки ин ном шакли мухаффаф яъне тахфифшудаи дилнавоз бошад, ки ҳамчун сифат барои васфи ёр ва маҳбуба ба кор меравад. чунон ки мегӯянд ёри дилнавоз яъне навозишкор ва меҳрубон. сипас бо шакли дилноз даромада бо илова шудани пасванди а ва охири он ҳамчун исми хоси занона мавриди истеъмол қарор гирифтааст. яъне якчанд сифат дорад, якчанд маъно дорад ки номи дилноза. дар ин ҷа шояд ки мега шакли кӯтоҳи калимаи дилнавоз бошад, ки яъне маънои дилнавоз ёри дилнавоз, яъне як шахсе ки навозиш мекунад, як ёри навозишкунанда. ва маънои дигараш ин ҳамчун дил калима ба маънои ёр, маҳбуб омада ва навозиш бошад, ин яъне ноз ба маънои болидан, ишва кардан мебошад, яъне ёри ишвагар. ва боз як маънои дигар дорад ки дарахти сарв, ба маънои дарахти сарв меояд, яъне якчанд паҳлуҳо дорад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародар бо номи бобоҷон суол карданд. ассалому алайкум, дар хоб дидани тилло чӣ маъно дорад? ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, дидани тилло дар хоб ба шодӣ, кушоиши ризқу розиқ ва аз байн рафтани андӯҳу нороҳатӣ далолат дорад. бародар бо номи бахтовар суол карданд. ассалому алайкум, ман дар ҳолати асабоният дар ҳузури ду шоҳид занамро 3 талоқ кардам. оё ягон ривоят дорад? ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, вақте марде ҳамсарашро 3 талоқ медиҳад, аз нигоҳи шариат ҳамон 3 талоқ воқеъ мешавад. азбаски масоили хонаводагӣ асрори зиёд дорад, шумо ба раёсати фатво муроҷиат кунед. бародар бо номи Шералӣ суол карданд. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. лутфан мегуфтед ки чаро намози аср суннат надорад? агар ягон ҳадиси саҳеҳ бошад пешниҳод мекардед. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, расули худо саллаллоҳу алайҳи васалам пеш аз аср гоҳ-гоҳ намози нофила гузориданд, вале онро ба таври бардавом нагузориданд. аз ин ҷиҳат қабл аз аср намози суннати муаккада машрӯъ нашудааст, вале дар ин вақт 4 ракат намози нафл гузоридан мустаҳаб аст. зеро расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд: худованд раҳмат кунад мардеро ки қабл аз аср 4 ракат бигузорад. ривояти Аҳмад, Абу Довуд ва Тирмизӣ. бародар бо номи Салмон суол карданд. ассалому алайкум. оилаи фарзанд надоштанд. онҳо писари бародар ва хоҳари худро бо фарзандӣ гирифтанд. яъне аккаву додар ба апаву хоҳар издивоҷ намуда буданд, вале яке аз ин оилаҳо фарзанд надоштанд. пас яке аз фарзандони оилаи дигарро бо фарзандӣ гирифтан, дар ин ҳолат оё дуруст аст, ки он фарзанд амак ва холаи худро падару модар бихонад? ин масъала чӣ ҳукм дорад? ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, вақте ки ин кӯдак аз холаи худ шир нӯшид, фарзанди разоӣ яъне ширхории онҳо мешавад. аз ин рӯ зану шавҳар барои ӯ падару модар маҳсуб мешаванд. хуб, ин савол ҳамчунин аст ки яъне акаву додар ба апаву хоҳар издивоҷ мекунанд. хуб, дар ин вақт ё яке аз ин оилаҳо
соҳиби фарзанд мешавад ва яке аз онҳо соҳиби фарзанд намешавад. Ва оилаи якум ё ин ки як оила мехоҳад ки аз дигар оила фарзандеро ба фарзандӣ қабул кунад. Оё ҷияни ин яъне фарзанде ки ба фарзандӣ қабул кард, оё ҳуқуқ, яъне метавонад ки амак ва холаи худро падар ё модар ҳисоб, яъне падару модар гӯяд. ва дар ин ҷо мерасем ба поёни барнома. тансиҳату хонаобод бошед, ба канали мо обуна шавед ва наворро ба бародарони худ ва дӯстони худ бифиристед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.